ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Умедворам ки хуб ҳастед. соҳиби камарбанди BMF Макс Холлоуэй зидди Чарлз Оливера реванш гузаронидан мехоҳад. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ин муҳорибае ҳаст ки ман мехоҳам. ин муҳорибае ҳаст ки бисёриҳо дидан мехоҳанд. мо таърих дорем. ҳозир кам аз ҷангвароне ки арзандаи камарбанди BMF бошанд ва дар ин рӯйхати хеле хурд Чарлз Оливера яке аз онҳост. ғалабаи ман зидди боз як ҷангвар аз топ-5 маро барои муҳорибаи унвонӣ боз ҳам наздиктар мекунад, гуфтааст Холлоуэй. хотиррасон мекунем ки Макс Холлоуэй ва Чарлз Оливера чанд сол пеш дар октагони UFC вохӯрда буданд ва дар ҳамон муҳориба Холлоуэй бо тариқи нокаути техникӣ пирӯз шуда буд. ҳамон муҳорибаи онҳо дар вазни 66 килограмм гузашта буд ва акнун баъди чандин сол онҳо ҳардуяшон реванш гузаронидан мехоҳанд ва ҳозир ҳардуяш дар вазни 70 килограмм баромад мекунанд. шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати Шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати Шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. рақиби дар пеш истодаи Муҳаммад Наимов Майрон Сантос ба мухлисони тоҷик муроҷиат карда чунин суханҳо гуфт: бачаҳо, ба шумо ташаккур гуфтан мехоҳам барои ҳамаи ин чиз ба ман кӯмак мекунад барои боз ҳам машҳур шудан, саҳифаи инстаграми ман ва дигар шабакаҳои иҷтимоии ман. барои ҳамин ташаккур, илтимос ин кори худро идома диҳед. бале, ин кори худро идома додан гиред, чунки шумо бачаҳо ба ман сахт кӯмак мекунед. боз дар YouTube канали ман обуна шавед, чунки ман дар он ҷо наворҳои баъзе ҷангварони шуморо нашр мекунам ки бо онҳо дар ҷанг бо ман чӣ рух медиҳад. барои ҳамин илтимос дар YouTube канали ман обуна шавед, комментария нависед, дар видеоҳои ман лайк гузоред ва рафтем. ташаккур бачаҳо, ман шуморо дӯст медорам. Тоҷикистон. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Муҳаммад Наимов ва Майрон Сантос рӯзи 7 декабр дар турнири UFC 323 баргузор мегардад ва дар вазни 66 килограмм мегузарад. довталаб барои камарбанди вазни 77 килограмм UFC Ислам Махачев оиди малакаҳои чемпион Ҷек Дела Мадалена фикрҳои худро баён кард. агар аз рӯи малакаҳо нигоҳ кунем, ӯ хеле сахт аст. ман дер боз муҳорибаҳои ӯро тамошо карда ӯро назорат мекунам. ӯ дар муҳорибаҳои чемпионӣ таҷрибаи кам дорад, лекин бо ақлона меҷангад. ман дидам муҳорибаҳоеро ки ӯ 3 раунд бой дода истода буд, лекин дар охири 3-юм раунд ғалабаро ба даст меовард ва ин маънои онро дорад ки ӯ барои ҳама кор омода аст ва аллакай таҷриба гирифтааст. ӯ ҷойҳои суст қариб ки надорад. мо тарафҳои сахтии ӯро медонем. ӯ дар стойка хуб меҷангад, лекин дар гӯштин ба монанди дар стойка хуб нест, гуфтааст Махачев. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинед, Махачев рақибро ҷиддӣ қабул карда истодааст ва мефаҳмад ки ӯро муҳорибаи вазнин интизор аст. ногуфта намонад ки муҳорибаи онҳо аллакай шаби 15 ба 16 ноябр дар турнири UFC 322 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд ва Махачев имконият дорад ки номи худро дар таърих ҳамчун чемпиони UFC дар ду вазн нависад ва боз якчанд дастовардҳову рекордҳои нав гузорад. барои ҳамин мо ин турнирро ва ин муҳорибаро бесаброна интизор хоҳем шуд. шумо бошед дӯстон, дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони MMA якум шуда бохабар бошед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.